салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик ва онҳое ки аз бозиҳои дастаҳои лигаи якуми чемпионати тоҷикистон ҳаводорӣ мекунанд. шарҳи даври шашуми чемпионатро тамошо мекунем. даври шашуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якуми кишвар воқеан барои мухлисонаш бозиҳои ҳангомасоз ва ғайриинтизорро нишон дод. дар ҷадвали мусобиқаи мазкур як навъ таҳаввулотҳои аҷиберо ба миён ҳам овард. масалан аз рақобати дастаҳои Динамои Душанбе ва Паншер мухлисон тамоман чизи дигарро интизор буданд. Паншер то имрӯз ҳамчун дастаи муддаӣ барои роҳ ёфтан ба мавқеи аввалу дуюми ҷадвал мубориза мебурд ва то даври шашум ба ҳеҷ дастаи чемпионати мазкур ба бохт рӯбарӯ нашуда буд. Динамо чӣ? Ба қавле Динаморо ту напурсу ман нагӯям. Динамо дар 5 даври мусобиқа 2 ғалаба дошту 3 маротибаи дигар ба шикаст дучор гардида буд. ҳайати дастаи Динаморо барои муаррифиаш ҳоҷат нест. ҳамагӣ футболбозони ҷавонанд. таҷрибаи бозӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ чӣ ки ҳатто дар майдонҳои муҳташами фароҷаҳониро доранд. аммо шогирдони Аҳлиддин Турдиев воқеан дар рақобат бо дастаҳои лигаи якум мушкилӣ мекашанд. аллакай дар 6 давр ба 3 шикаст тоқат доранд ва ин барои баромадан ба мавсими ояндаи лигаи олӣ як монеае пайдо кард. аз ин рӯ зиёд шикаст хӯрдан ба гумонам сабаб гардид ки ба қавле дар дохили даста корҳоро ҷиддӣ ба роҳ монанд. аз ин рӯ ба қасди шикасти яке аз беҳтарин дастаи ҷадвал ба меҳмонии дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ рафтанд ва бинед ки ба чӣ натиҷае сазовор гардид. дар доираи чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тими Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ бо дастаи Динамои шаҳри Душанбе рақобат намуд. вохӯри аз дақиқаҳои аввал ҷолибу диданӣ ва тезутун идома кард. дар идомаи қисмати аввал ҳарчанд бозигарони ҳарду даста дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медоданд, вале ба ягон нафари онҳо муяссар намегардид ки тӯбро дохили дарвоза намоянд. ҳамин тариқ пайти аввал без задани гол ба анҷом расид. қисмати дуюм бошад бо ҳуҷумҳои футболбозони ҳарду даста оғоз гардид. ҳамин буд ки бо як ҳуҷуми бо барори бозингарони дастаи меҳмон соҳибони майдон дар назди ҷаримагоҳи худ ба қоидасти тезӣ роҳ доданд ки дар натиҷа довари марказ ҷониби дарвозаи Паншер зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд ки ин зарбаро ҳамлавари дастаи Динамо нишонбоизода Бежан бехато дохили тури дарвозаи соҳибони майдон намуд. бо гузории чанд дақиқаи дигар ҳуҷумкунандаи дастаи Динамо рақами 14 Ҷурабекзода Асадбек ки чанде пеш аз курсии эҳтиётӣ ба майдон ворид шуд, маротибаи дуюм хати дарвозаи тими Паншерро рахна сохта натиҷаро 0-2 намуд. ҳамин тариқ вақти асосӣ ба анҷом расиду довар ба бозӣ 6 дақиқаи дигар илова намуд. дар ин лаҳзаҳо бозингарони дастаи меҳмон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидавайронкунӣ роҳ доданд ки дар ин ҳолат довар зарбаи пеналти таъин намуд. капитани дастаи Паншер Шавкат Худойназаров ба назди тӯб омаду дар иҷрои зарба муваффақ шуд. ҳамин тариқ майдондории дастаҳои Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Динамои шаҳри Душанбе 1-2 ба фоидаи шогирдони Аҳлиддин Турдиев ба поён расид. дар бозии имрӯза чӣ гуфтам, аввало дастаи Динаморо табрик карданиям бо ғалабаи зебо. имрӯз бозиимон бачаҳоимон на он қадар бозӣ хуб кардан, на он қадар хеле бад бозӣ кардан. дастаи Динамо хеле беҳтар бозӣ кард, бароим ғалаба тарафи ваё шуд. як бурга ваёро табрик мекунам. раҳмат. чӣ мушкилӣ буд ки бозӣ хуб нишон надодан бачаҳои шумо? мушкили ин дар чи навор гирифтагем, наворда дида ва кор кардан дар корим ба бачаҳо чӣ шуд ман худам намедонам. барои ин бозӣ хеле бад бозӣ кардан, бозиро мағлуб кардем. бозии ояндамо бо дастаи Регар дар шаҳри Турсунзода нақшаву кор ҳаракат мекунем ки ғалаба кунем. чӣ хеле шумо диде бозӣ бисёр хуб гузашт. ҳарду даста бозӣ хуб нишон доданд, ҳаракатҳои хуб карданд, ба ҳавои гарм нигоҳ накарда. ҳаво чӣ хеле ки шумо диде ҳавоам бисёр гарм буд, лекин ҳарду даста ба ҳавои гарм нигоҳ накарда бозӣ хуб нишон доданд, ҳолатҳои хубро ба миён оварданд. бозӣ бисёр шавқовар гузашт, ба мухлисон мақбул шуд ва чӣ хеле ки дидед мо ғалабаро ба даст овардем. мо пеша ин як-ду бозӣ мағлуб шуда будем, бачаҳо камтар роҳ афтода буданд ва барои мо ҳар як бозӣ ки мо мегузаронем мо бачаҳоро мефаҳмонем ки онҳо бояд як бозӣ хуб нишон диҳанд ва ҳаракат кунанд ки ғалабаро ба даст биёранд ва ҳамчунин нерӯи худшона баланд бардоранд. барои бачаҳо имрӯз бисёр хуб бозӣ карданд. аз тарафи психологӣ камтар бачаҳо
хубтар буданд, ба бозӣ омода буданд ва бозии хуб нишон дода. нақшҳое ки мо кашида будем пеш аз бозӣ бачаҳоро фаҳмонда будем чӣ хел бозӣ кардан дар кор аст, бачаҳо ҳаракат карданд, гуфтҳои моро иҷро карда ва натиҷаро ба даст овардем. чанд бозингаре ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон ворид кардед, ман дастаро кӯмак карда тавонистам? бале бачаҳое ки дар қисми дуюм ба майдон ворид шуданд хеле хуб бозӣ карданд. чӣ хел ки дидед нападаиш ки биромад Ҷурабекзода Асадбек ҳамлагари мо шансе ки дошт, шанси худро истифода бурд ва ман ҳисоб мекунам ин голи дуюме ки вай зад, ин голи бисёр як ҳаяҷон буд, барое ки ба даста як нерӯи баланд дод ва бисёр ташаккури зиёд аст мехоҳам гуфтам ба бачаҳо ки ба ин ҳавои гарм нигоҳ накарда, имрӯз як бозии хуб нишон доданд ва дили мухлисонро хурсанд гардонданд. рӯзи ояндамо рӯзи 12 баъди як ҳафта бо дастаи Ваҳдат дар майдони худ бозӣ мекунем ва ҳаракат мекунем ки яъни бозие ки рӯз бачаҳо нишон доданд бо хубтар бозӣ кунанд ва натиҷаи хубро ба даст биёрем. бозие ки классикои лигаи якум ном мебаранд. дербии минтақаи клуб дар ҳама давру замон шаҳомати хусаи худро дорад. як су рақобати сармураббиҳои номдори тоҷик Қаноат Латифов ва Раҳматулло Фузайлов, сӯи дигар футболбозони беҳтарине ки дар ин дастаҳо ҷамъ омаданд. Гурез Асронов ҳамчун футболбози беҳтарини даста чӣ ки ҳатто дар кулли мусобиқа аст. ӯ аллакай дар 6 давр ба задани 4 гол даст ёфту барои беҳтарин бозигари чемпионат гардидан муддаӣ мебошад. ба маънои томаш ин бозӣ ғайр аз дар ҷадвал мавқеи устувор гирифтан ҳамчунин як бозии ба истилоҳ принсипиалӣ буд. Раҳматулло Фузайлов ки ҳамчун мураббии беҳтарини моҳи гузаштаи рақобатҳо буд, мавриди кафкубӣ ва дастгирии ҷамъомадагон қарор гирифту сазовор ба мукофоту сертификат гардид. пеш аз бозӣ ҳадсу гумонҳо дар мавриди фаворитии ҳосилот хеле зиёд буд ва ҳатто дастаи ҳулбугро дар муқобили он арзандаи шикаст медонистанд. аммо футбол пешгӯинашаванда будану варзиши рақами 1 буданашро исбот кард ва бинед ки муддаӣ дар муқобили дастаи ҳулбуг ба чӣ вазъияте дучор гардид. дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми кишвар дастаи ҳосилот бар муқобили дастаи ҳулбук майдонворӣ карданд. яке аз ноҳияи фарқҳо, дигаре аз ноҳияи восе. ин маъноро дорад ки ду дастаи яке аз минтақаи клуб ҳастанд, байнам дар дерби бар сари рақобат ворид шуданд ва ҳамеша бозӣ байни дастаҳои ин минтақа тезу тунд ва пуршиддат ҷараён мегирад. албатта барои дастаҳои ҳулбук ва ҳосилот лозим буд то бари ғалабаи худ талош ва кӯшиш намоянд. дастаи ҳосилот ки то ба даври панҷум ягон мағлубият надошт ва то ин бозӣ бидуни мағлубият рафта буд, кӯшиш мекард то боз ҳам мағлуб нашавад ва дар талош он бошад ки мавқеи худро дар ҷадвал боз ҳам мустаҳкам созад. пас аз садо додани суруди миллии Тоҷикистон пеш аз ҳама ба самураббии дастаи ҳосилот Раҳматулло Фузайлов аз ҷониби намояндаҳои Федератсияи футболи кишвар ҷоизаи беҳтарин мураббии лига якум дар моҳи май сертификат ва маблағи пулӣ тақдим карда шуд. дастпарварони ӯ, яъне дастпарварони Раҳматулло Фузайлов, футболбозони ҳосилот бошанд, аз дақиқаҳои аввали рақобат дар талошон буданд ки ғалабаи худро ба даст оранд ва танҳо бари ғалаба кӯшиш ва ҷаҳду такоппу талош намоянд. ҳосилот ки бидуни мағлубият лига якумро паси сар карда буд, имконият дошт то бар муқобили ҳулбук беҳтарин бозии худро нишон бидиҳад. вале дастаи ҳулбук ҳам аз зумраи он дастае аст ки сархам намекунад ва ҳамеша барои ғалаба ҷаҳду такоппу ва талош мекунанд шогирдони Қаноат Латифов. ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввали рақобат кӯшиш мекарданд то моил бошанд ба хатти ҳуҷум ва дар талошон буданд то лаҳзаҳои хавфнок ва бисёрам ҳолатҳои хуби голзаниро ба миён доранд. инҷо зарба ба тарафи дарвоза равон карда мешавад ки ин зарба бенатиҷа ба анҷом мерасад. тавре дар
санаи такрор мебинем. Зарба зада шуд ва дифоъгар дар мавқеи хеле хуб қарор гирифту тавонист ҳолати мазкурро бартараф созад. ҳар ду даста хеле ҳам кӯшиш карданд то ба дақиқаи 20 шумораи ҳуҷумои зиёде буданд аз ҷониби ҳар ду даста, ҳам ҳулбук ва ҳам ҳосилот хеле хуб ба ҳуҷумҳо мегузаштанд ва фурсатҳои хуби гулзаниро ба миён мебарданд. Дастаи ҳосилот таваҷҷӯҳаш ба хати ҳуҷум бисёртар буд аз ҳамин лиҳоз. Шумораи ҳамлаҳо бештар буданд, шумораи зарбаҳо бисёртар буданд. Футболбозони ҳулбук бошанд бисёртар кӯшиш карданд то аз аксулҳамлаҳо истифода конанд, яъне ба контрҳуҷумҳо гузаранд ва аз контрҳуҷумҳо имкониятҳои гулзаниро пайдо конанд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва бисёрам вазъияти хуби гулзанӣ ба миён омад. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ равон карда мешавад, аммо ин ҳолатро бозам дифоъгарон тавонистанд ки бартараф конанд. Баъд аз он ки тӯб наздиктар ба дарвозаи дастаи ҳулбук рафт, дарвозабонро бартараф кардан тавонист дақиқараш дифоъгар. баъдан бошад дар дақиқаи 19-уми рақобат Зараҳалшо Акрамов, футболбози дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе, тавонист дастаи худро пешсабр гардонад. 1-1 бо дарвозабон баромаду ин ҳолатро бо гол анҷом дод. Суръати баландро нишон дод, ба ҷаримагоҳ ворид гардид ва аз болои дарвозабон тӯбро ба дарвоза ворид кард ки ин воқеан ҳам голи хеле зебо дар иҷрои Зараҳалшо Акрамов буд. ҳамаи футболбозони дастаи ҳулбук баъд аз ин гол хурсандӣ мекарданд, шоду масрур буданд, чун голи аввалро ба ҳадаф расондан ҳамеша хеле муҳим ба ҳисоб меравад. баъд аз ин боз ҳам ҳамон қолаби бозӣ ҷараён дошт, яъне футболбозони дастаи ҳосилот ҳамчун дастаи аввал буданд, дар майдон зиёд ба ҳуҷум мегузаштанд, тӯбро бештар идора менамуданд ва фурсатҳои хуби гулзаниро ба монанди ҳамин ҳолат пайдо мекарданд. Аммо дарвозабони дастаи ҳулбук Иброҳим Исмоилов тавонист дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дорад. Бозам як ҳамлаи дигар, зарба ва бозам Иброҳим Исмоилов дар натиҷаи як ҷаиш тӯбро аз дарвоза берун месозад. ҳисоби бозӣ дар қисми аввали майдондори 1-0 ба суди дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе ба анҷом расид. нимаи дуввум бошад боз ҳам бо ҳуҷумҳои паёпаи дастаи ҳосилот оғоз ёфт. Шогирдони Қаноат Латифов бисёрам кӯшиш карданд то ҳисобро баробар созанд. Барои ин имкониятҳо пайдо шуданд, навбат ба навбат фурсатҳои хуби гулзанӣ ба миён меомаданд, аммо бозигарони дастаи ҳосилот фурсатҳои хуберо ба монанд ҳамин ҳолат бо гол анҷом додан натавонистанд. дар баъзе аз ҳолатҳо дифоъгарон хуб бозӣ карданд, дар баъзе аз фурсатҳо бошад дарвозабони дастаи ҳулбук Иброҳим Исмоилов тавонист дарвозаро аз гол эмин нигоҳ дорад ва дар бархе аз ҳолатҳои дигар бошад худи бозигарони дастаи ҳосилот ҳолатҳои хеле хуби гулзаниро истифода карда натавонистанд. як ҳуҷуми дигари бозигарони дастаи ҳулбук ки бо голи хеле зебои Гурез Аслонов анҷом меёбад, меҳмонон ҳисобро 2-0 карданд ва ин корро ин навбат тавонист Гурез Аслонов анҷом бидад баъд аз як гузариши бисёр ҳам олие ки футболбози мазкур аз канори майдон дошт. Бубинед ду нафарро бо такя ба ҳунар ва маҳорати инфироди худ паси сар кард. Зарба зад ба кунҷи дур дарвозабон дар мавқеи дигар қарор дошт, яъне кунҷи наздикро идора мекард. Кунҷи дур холӣ монд ва ба гӯшаи болои дарвоза тӯбро равон кард Гурез Аслонов, футболбози дастаи меҳмонон ва ин ҳолат бо гол анҷом ёфт. ҳисоби бозӣ 2-0 шуд. футболбозони ҳосилот бозам ҳуҷумои худро бештар мекарданд. Як партофти дигар ба дохили ҷаримагоҳ ва бозам ҳамон мушкилоте ки дар рафти ин бозӣ пайгир буд. бозигарони дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархорро ҳама чиз барояшон расид, танҳо хотимаи пурсамар намерасид. иштибоҳи футболбозони хати дифои дастаи ҳосилот ба голи навбатӣ дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе овард. ин навбат Зараҳалшо Акрамов голи дуввуми худро дар рафти рақобати мазкур ба ҳадаф расонд ва ҳисоби бозиро 3-0 намуд. он услубе ки шогирдони Раҳматулло Фузайлов барои бозии мазкур интихоб карданд кор дод, яъне аз аксулҳамлаҳо истифода кардан ва инҷо мебинем ки офсайд албатта нест. Дар як хат қарор дошт Зараҳалшо Акрамов бо рақами 21 дастаи ҳосилот. баъдан голи осон назад. Сараввал ду нафарро бо як ҳаракат фиреб дод Зараҳалшо ва баъдан тӯбро ба дарвоза ворид кард ва ҳисоби бозиро 3-0 намуд. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 3-0 ба анҷом расид ва дастаи ҳосилот ба нахустин боғ дар мавсими имсола рӯбарӯ шуд. дастаи ҳулбук бошад баъд ин ғолибият мавқеи худро дар зинаи сеюми
мусобиқот тавонист ки боз ҳам мустаҳкам намояд ва бозӣ бо ҳамин ҳисоб 3-0 ба нафи дастаи ҳулбук ноевоси ба анҷом расид. аввалан мухлисони дастаи ҳулбук, роҳбарияти дастаи ҳулбук ва дастаи худро бозингаронро ҳамаро бо ин ғалабаи 3-0 гӯем ниҳоят ғалабаи ба мо гӯем зарур буд, табрик мегӯям. баъдан дар бораи бозии ҳамиро гуфтаниям ки мо чӣ тавре ки дар гуфтаҳои аввала ман ба мухлисони футболи ҳулбук маълумот дода будам ки мо дар ҳар як бозӣ кӯшиш мекунем ки шуморо хурсанд кунем бо ғолибияти худ ва нисбати гӯем ду фаворити аввал Регари-ТадАЗ ва ҳосилоти фархор мо имрӯз чӣ хеле ки шумо шоҳид будем ниҳоят бозӣ вазмин гузашт ва аллакай дар рафти бозӣ ман пеш аз бозӣ таъкид карда буд ки фақат мо ба аксулҳуҷум мегузарем ва бояд ҳар як аксулҳуҷуми мо бо зарба ба гӯем дарвоза анҷом ёбад ва аз ин фурсатҳо истифода бурда зарҳалшо Акрамов тавонист ки дар аввали бозӣ ҳисобро 1-0 кунад. баъд аз он дар қисми дуюм бозингари мо Гурез Аслонов аз фурсати хуб истифода бурда фиреб дода ҳарифонро гол зад, ҳисоб 2-0 ва дар охири бозӣ зарҳалшо Акрамов дубли худро ки ба мо хеле зарур буд ба анҷом расонд ва ҳисоб бо 3-0 ба фоидаи мо ба анҷом расид ва ногуфта намонад ки аллакай ман ҳамчун сармураббӣ ҳис мекунам ки он тамринҳо, он вазифаҳо, он хатогиҳое ки мо дар тамринҳо онро ҳар рӯз такрор мекунем самараи худро дода истодааст ва чӣ дар ҳуҷум истода мо ҳифзи худро нағз мекунем ва дар ҳифз будан мо аксулҳуҷуми худро тайёр мекунем ва бозам як бор дигар раҳмат ба ҳамаи онҳое ки имрӯз дар бозӣ иштирок карданд ва ба мо мухлисӣ карданд. Прежде всего хочу поздравить соперника с победой. Где-то не сказать, что сопернику уступили полностью, что соперник нас переиграл. К сожалению, из-за грубых ошибок в обороне привели к 2 пропущенным голам, но в концовочке уже силенок не хватило. Я думаю, есть над чем работать. Ребят, наверное, схватили немножко эйфорию, звездную болезнь после серии побед вот этих. Посчитали, что сейчас мы будем играть на одной ноге. Все-таки предупреждал, готовились, что сейчас на нас и на команду Хасилот все команды будут готовиться. Самая главная задача — обыграть. Из-за этого ребят попросил, чтобы были собраны, но, к сожалению, готовились, в принципе, нормально, немножко жарко, но для всех все в одинаковых условиях были. Но опять же, есть над чем работать, будем исправлять. Опытные игроки, просто уже прослеживалось немножко в предыдущих играх, немножко вот эта эйфория, разговоры лишние прямо на поле. Футболист должен выходить и играть, и свое дело выполнять, а после игры, пожалуйста, разбираться в ошибках, во всем остальном. дастаи сарои камари 5-ро то имрӯз ҳамчун дастаи миёнаҳол ва ҳатто яке аз дастаҳои сусти чемпионат муаррифӣ мекардем. ин албатта аз рӯи натиҷаҳои бозӣ ва мавқеи на он қадар хуби даста дар ҷадвал буд. баъди гузораи 5 давр ҳамакнун дастаҳои суст камкам рӯ ба бедорӣ ва фаъолӣ меоранд. ба ин мисол шуда метавонад дастаи моҳири ёвон ки баъди интиқодҳои зиёд камкам дар бозиҳо муборизаҳои арзанда нишон медиҳад. сарои камар низ баъди чандин марҳилаи номуваффақӣ ҳамакнун аз фаъолияш дарак медиҳад. онҳо ба шимоли кишвар ба қасди шикасти яке аз беҳтарин дастаҳои чемпионат пахтакори Ҷаббор Расулов рафтанд. дастаи шимолӣ дар муқобили меҳмонон ҳарчанд бозии фавқулода нишон доданд, вале бозии дифоъкорона ва аз аксулҳуҷум кор гирифтани бозигарони дастаи ноҳияи 5 онҳоро аз шикаст раҳо доду ҳатто бо ғалаба баргаштанд. ҷараёни рақобатҳои даври навбатии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якумро бозии ду тими футболи таххонаи ҷадвали умумӣ сарои камари ноҳияи 5 ва пахтакори Ҷаббор Расулов анҷом бахшид. дастаи пахтакор дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷаббор Расулов тими футболи сарои камарро истиқбол гирифт. ин дидор аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу дидани сурат гирифта яке аз вохӯриҳои серголи даври мазкур ба қайд гирифта шуд.
зеро аллакай дар дақиқаи сеюми рақобат аз ҳайати дастаи Сарои Камар футболбоз Маҳмадшариф Раҳматов голи нахустини вохӯриро ба дарвозаи соҳибони майдон зада, ҳамин тавр аз дақиқаҳои нахустини вохӯрӣ меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. соҳибони майдон новбаста аз он ки дар дақиқаҳои нахустини дидор ду маротиба тӯбро аз дохили тури дарвозаашон берун оварданд, дасту дил хунук накарданду баръакс барои посухи сазовор гуфтан ба голҳои сардода рақобати шадид нишон доданд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 23-юми бозӣ аз ҳайати дастаи Пахтакор футболбоз Далер Шарипов голи аввалини дастаи Пахтакорро ба дарвозаи тими футболи ноҳияи 5 зада ҳисобро 2-1 гардонид. Ба футболбозони дастаи Пахтакор имкон даст дод ки дар дақиқаи 83-юми рақобат таносубро барқарор созанд. муаллифи голи дуюми соҳибони майдон Назирбек Мамиров гардид. баъд аз ҳисоб 2-2 шудан аксари бозингарону мухлисони дар майдон буда бар он назар буданд ки вохӯрӣ бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст мешавад. аммо футболбозони дастаи Сарои Камар то лаҳзаҳои охир умед ба пирӯзӣ доштанд ва барои расидан ба ҳадафҳои ниҳоии худ муборизаро идома доданд. дар дақиқаи сеюми изофанамудаи охири рақобат бозингари дастаи Сарои Камар Салим Давлатов бори сеюм дарвозабони тими футболи Пахтакори ноҳияи Ҷабор Расуловро маҷбур сохт то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун ораду ҳамин тавр ҳисоб 3-2 ба суди дастаи Сарои Камар гардид. месазад зикр кард ки дар ҷараёни рақобат мухлисони дастаи Пахтакор дар варзишгоҳ фарҳанги баланди мухлисиро риоя накарда бархе аз ашёҳоро ҷониби майдону бозингарон ҳаво доданд ки дар натиҷа ашёҳои ҳаводода ба сару рӯи бозингарону доварони канорӣ низ бархӯрдааст. ёдовар мешавем ки дар даври гузашта дастаи Пахтакор аз тими футболи равшани ноҳияи Зафаробод ки феълан зинаи чаҳоруми ҷадвали умумии чемпионатро ишғол мекунад имтиёз ситонида буд. аммо барои дастаи Сарои Камар ки дар мавсимҳои гузашта ҳамеша садрнишин буд, дар ин мавсим мушкилиҳои зиёдро рӯбарӯ гаштааст. ин тими футболи ноҳияи 5 аввалин ғалабаи худро дар 6 бозии анҷомдодаи чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум ба қайд гирифт. то ин дам ин тими футбол 2 бохт ва 3 натиҷаи мусовиро ба қайд гирифта буд. тими футболи Пахтакори ноҳияи Ҷабор Расулов бошад феълан миёни 12 дастаи иштирокчии Лигаи Якум ягона дастае маҳсуб мешавад ки ҳанӯз шаҳди ғалаба начашидааст. бозиҳои дигари даври шашум низ пур аз рақобатҳои ҳангомаофар ва бигӯем дар ҷадвал як нав дарҳамбарҳамиро ба вуҷуд овардан иштибоҳе нест. масалан дастаи Барчаи Ҳисор ки ҳатто муқобили дастаҳои заифи чемпионат ба мушкилиҳои зиёд дучор мегардиду шумораи шикасташон дар 6 давр ба 2 ададу мусовиашон низ ба 2 баробар буд, муқобили сустарин дастаи мусобиқа дастаи Исфара ба задани 6 голи беҷавоб даст ёфт. Регар-ТадАзи шаҳри Турсунзода бошад бо яке аз дастаҳои хуби ин мусобиқа Равшани Зафаробод барои аввалин бор дар омори худ мусовиро ба қайд гирифт. дидори дастаҳои мазкур бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. моҳи риёвон низ дар аввал ҳамчун дастаи сустарин ба арсаи рақобатҳо баромад, вале ҳоло бо дастаҳои андак беҳтар ба мисоли Ваҳдат ба задани голҳо даст меёбад ва дидори даври шашум низ муқобили дастаи мазкур мусовӣ 2-2 ба анҷом расид. ҷадвали мусобиқаи футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум баъди даври шашум ба таври зайл аст. Регар-ТадАЗ 9 баста аз мусовии охир ҳамоно дар мавқеи аввали ҷадвали чемпионат қарор дорад. ҳосилот бошад ҳарчанд ба шикаст мувоҷеҳ шуд, вале шумораи холҳо басанда аст ки мавқеи дуюмро ба касе надиҳад. ҳулбук бошад рақиби арзандаи худро аллакай шикаст дод ва мавқеи сеюми ҷадвалро бо 2 холи кам аз дастаҳои болоӣ ишғол кард. Равшани Зафаробод аз аввал дар мавқеи чорум маскан гирифтааст ва ҷои ӯ баъди ин давр низ бетағйир аст. моҳир ҳамагӣ 2 хол дорад ва дар манзили аутсайдерон асту Исфара баъди гузораи 6 давр ҳам ба гирифтани ҳатто 1 хол даст наёфт. даври ҳафтуми чемпионат барои мо бозиҳои мухталифро пешниҳод мекунад ки гумонам марказитаринашон
ин рақобати дастаҳои Регар-ТадАЗ ва Панчери Румӣ аст, ки қарор аст бозӣ дар майдони марказии шаҳри Турсунзода баргузор шавад. Динамо бошад дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро дар майдони Спитамен қабул мекунад. Дастаи Барчии Ҳисор ба шаҳри Восеъ ба қасди шикасти дастаи Ҳулбуг мераванд. Исфара бо Пахтакор ва Моҳири Ёвон бошад. ҳосилоти фархоро дар хонаи худ интизор аст. равшани Зафаробод ба ноҳияи 5 сафар мекунад то ба дастаи Саройкамар вохӯрӣ анҷом диҳад. футболи тоҷикро пайгирӣ кунед. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.